سلام دوستان عزیز مهربان. اما کسا خوش اومدین. این از سال نوشه دیگه در شهر سمرا ارغمند دوستان. Varka خنکیره دست توماس بگیری معاملی افیر چه بدون سلام اکای قرمبک خوش اومدی. هم صدای اکا جون نمجا دا افیری گاب نیست برای لایک. علیکم سلام خوش اومدی.
салом алейкум акай паҳлавони сӯхт. хуш омадӣ акаҷон. раҳмат, ҳазор раҳмат акаҷон барои лайк. хуш омадӣ акаҷон. ин ака соли навам омад. ин акаҷон дар шаҳри Самараи мо ҳамин рӯз ай кор гаштем ки дидем барои мо эфир сар додем. шукронаи Аллоҳ акаҷон, соз хуб. Шумо чӣ хелен? Чӣ ҳол дорен? Коро хубай? акай паҳлавон созӣ хубӣ? коро созай акаҷон. Не акаҷон, монетизатсия гирон нест. ози ҳамун соат ҷамъ кардесем камтар дига мондай, насиб боша ҳуй мешавад. акаҷон ключ додумта метавонӣ ки скилката партаи бародаро будуран подписатсия кунанда, шумоам подписатсия кунед, дастгирӣ кунем да якдигаро. салом акаҷон, хуш омадӣ. бародаро ключ додесам, каси да ключ дар кора додесам, чӣ кунам? скилкотона партоем дига бародаро ки дур омадан дастгирӣ кунем. якдигар да подписатсия. ҳама каса хуш омадем.